ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ва пеш аз оғози навор ба шумо хотиррасон мекунем ки дар канали дуюми мо филми ҳуҷҷатии Ҷастин Гейҷи, Нейт Диаз, Чарлз Оливера, Майкл Чендлер ва Бениел Дарюш баромадагиай ва ман ссилкаи дуюм канала дар якум комментария мемонам. Дар омада обуна шавем ва наворҳои беҳтаринро тамошо кунем. Акнун боша биён навори имрӯзаро сар мекунем. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сихудо оиди сеюм муҳориба байни Конор Макгрегор ва Дастин Порие прогнози хуча дод. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ба назари ман ин муҳориба ба фоидаи Макгрегор ба анҷом намерасад. ман фикр мекунам ки ин муҳориба низ ба монанди дуюм муҳорибаи онҳо мешавад. Порие боз Макгрегорро манъ мекунад. ту фикр мекунӣ ки ба монанди пешинаӣ ва худро беҳтар намекунӣ, аммо рақиби ту дар вақти муҳориба ҳис мекунад ки ту ба монанди пешина нестӣ. шояд ки ту низ ин чизро ҳис кунӣ, аммо фарқиятро рақиби ту хубтар ҳис мекунад. ман фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо то сеюм раунд меравад ва Порие боз ӯро манъ мекунад. ман гуфта наметавонам ки чӣ гуна. шояд ки ӯ боз бо зарбаҳои пойҳо ё зарбаҳои дастҳо Макгрегорро манъ кунад, гуфтааст Сехудо. хотиррасон мекунам ки сеюм муҳорибаи Конор Макгрегор ва Дастин Порие аллакай шаби 11 июл дар турнири UFC 264 баргузор мегардад ва эҳтимоли калон аст ки ғолиби ин муҳориба довталаб барои камарбанди вазни сабук хоҳад шуд. ҳамчунин тобови ҷангуари UFC дар вазни нимёна Колби Ковингтон низ оиди ин муҳориба прогнози хуча дод. биён суханҳои Ковингтонро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки дар ин муҳориба Дастин ғолиб мешавад, аммо ин ягон маъно надорад. ӯ шахсеро мезанад ки дигар дар варзиш мотиватсия надорад. Конор ба ман маъқул аст. ӯ карьера беҳтарин сохт, аммо вақти ӯ гузашт. аён аст ки ӯ ҳар рӯз тамрин намекунад, кори варзишии худро пурра ба анҷом намерасонад ва ҳамчунин аён аст ки ӯ аз қафои тиҷоратҳои худ аст барои боз ҳам маблағи зиёд кор кардан. ин шахс ҳозир Конори пешинаи гурусна нест. ҳозир Макгрегор барои карьераи худро ба анҷом расондан хеле наздик аст ва ғалаба дар муҳориба бар зидди ӯ маънои хеле кам дорад, гуфтааст Ковингтон. дӯстон, ба фикри шахсии шумо чӣ? Конор шанси ғолиб шудан дорад ё ин ки дар ҳақиқат вақти ӯ гузаштааст? метавонем фикротонро нависен. соҳиби камарбанди BMF Хорхе Масвидал ният дорад ки ба қафас моҳи октябр ё ноябр баргардад ва рақиби худ Ник Диаз ё Колби Ковингтонро дидан мехоҳад. оиди ин чиз журналисти машҳур Ариел Хилвани хабар дод. ман бо менеҷери Масвидал Абкава оиди нақшаҳои Хорхе суҳбат кардам. ӯ гуфт ки Хорхе ният дорад ки моҳи октябр ё ин ки ноябр ба қафас баргардад ва ӯ рақиби худ Ник Диаз ё ин ки Колби Ковингтонро дидан мехоҳад, навиштааст Хилвани. хотиррасон мекунем ки Хорхе Масвидал ду муҳорибаи охирони худро зидди чемпион Камару Усман гузаронидааст. дар якум муҳориба бо қарори доваро шикаст хӯрд. дар дуюм муҳориба боша Усман Хорхеро дар дуюм раунд ба нокаути хеле вазнин рӯй кард. дӯстон, шумо Хорхеро зидди кӣ дидан мехостен? шахсан ман реванши онҳоро бо Нейт Диаз дидан мехостам, аммо муҳориба бар зидди Ник Диаз ва Колби Ковингтон низ муҳорибаи хеле шавқовар мешуд. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов худораҳматии падарашро ба ёд овард ва дар саҳифаи инстаграми худ чунин навишт: имрӯз аллакай 1 сол мешавад ки падарам бо мо нест. ин ҳодисаи шуда эътиқоди маро боз ҳам зиёдтар кард. оиди оне ки дар ин дунёи мо ягон чиз ба мо тааллуқ надорад. на фарзандони мо, на волидайни мо ва на амволи мо. ҳама чизе ки мо дорем ҳамааш муваққатӣ аст. ҳама чиз аз они Аллоҳ аст ва ба назди ӯ мо бармегардем. қалбҳои худро ба Аллоҳ пайванд кунем. бисёртар бо ӯ дар танҳоӣ монем, чунки вақте мерасад ки ҳамаи моро ба қабр мехобонанд ки дар он ҷо мо танҳо мемонем. на дӯстон, на хешовандон ва на амвол ва шиносо. танҳо корои кардаи мо, навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, ин буд навори имрӯза. ҳатман дар канал обуна шавем, фикр ақидаотонро нависен. то бозид хонободу сарбаланд бошем. баъд онҳо маро ба ёд меорам, аммо аллакай он вақт дер мешавад. медонӣ барои чӣ? то ӯ вақт ҳамаро тариқ сафед мекунад.